Ассалому алайкум бародаро. Имрӯз гап мезанем дар бораи видеое ки одамо дамовой дидагиянд дар хона. Ҳолатое ки вобшим ҳолатҳои даҳшатнок. Ман пешакӣ намехоҳам гап занам. Барои одамое ки ҳамин гуна чиза нағз мебинанд, падза казихтон бародаро. Дар комментария гапҳои вуруди фейк не фейк. Вобшим ҳар чиз нанависем бародаро. И просто барои ҳамон одамое ҳастае ки нағз мебинанд ҳама хеле темара. Рӯзи бисёр бародаре ҳастае ки мегӯянд мо метарсем бародар ва тарафдорӣ намекунем хеле кора ва мегӯянд мо метарсем чикор кунем баъд. Роҳш ҳаст бародаро барои гирифтан. Агар ки дар хонаи шумо дамовой биёяд, компания Green Visa ки мо дар шумо ҳар вақт тавсия медодем, и бародар ёрдам медод шумода ки виза кунен ба Америка. Овози боша куруги коришон калон шудагӣ. Ози на танҳо визаи Амрико карда метавонанд, бо ҳамчунин ба ёвондан ба ғарзи Амрико метавонанд барои гирифтани визаи Литваву Канадам шуморо ёрдам бутанд, барои документотонро тайёр кардан. Номерошон бародаро дар рӯи экран ҳастай. Бинависен WhatsApp, Viber, Imo. Ва одамое ки варзиша дӯст медоранд, мехоҳанд ки дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунанд, барои хеодамо ссилка дар комментария. Болои болода мондагия бародаро, поёнай фақат торик, мисол дар уҷа дамовоё мегарданд. Ссилка дар тори тор мондагия, бе ягон тарс ҳарос метавонед хабар бигиред. Дар ин видео бародаро як духтарак нақл кардаест, чӣ хел бародари ӯ мурдак ва ӯ танҳо монда. Падару модараш намедонам куҷо шудагия. Вобшим гап ҳамае ки бародараш мурдагия ва ӯ танҳо мондагия. Ҳама хеле ҳис мекунад ки касе ӯро таҳқир мекунад, касе мепояш айдами ӯ дар ҳамин хона. Га спиритически доска мегар, спиртовый доска, вобшим ҳам хеле доска ҳастай. Ҳамура мақсад одамо истифода мебаранд. Ия намуди бозиёри принимат мекунад, ки бисёри одамо истифода мебаранд. Ман намедонам дари рост ё ки дурӯғ. Вобшим ҳам хеле гап ҳастай бародаро. Вобшим бисёри баъд аз стикловатса намекунем. Гӯё ки ба ёрдами ҳамун доска мешавад ки қатъи призракҳо гап занӣ. Мисол ҳамун болои доска да ҳарфай як чиз байни шикоф мемонанд. Вақте ки савол мета ҳамун духда дух ҳамун чизи шикофа рости ҳар ҳарф бурдан мегира, ҳамин хел калима составид мекунад ва қатъи ҳамун призрак метавонанд гап зананд. Суҳбат мекунад қатъи ҳамин призрак ӯро мега ки баро гумшаи хона. Ну то есть баро гумша намега, илтимос мега мара хамнати. Короче ман намедонам, просто ҳам мега ки ака мара танҳо ба ҳоли худам бигзорда ва ӯ ответиш мета. Конкретли ҷавоб наметаша ки мақсад рӯзи душанбе мерам, сешанбе мерам, мақсад числи аниқша намегаву ҳам қай ки ҳамун тахтачара меҷунбона ва баъдан 5 рӯзи дигар и духтара ғам метабу. Озу шумо мебинед чӣ гуна. дар натиҷа чӣ гап мешава? Призрак мерава? Не, духтар худаш мерава. ҳаҷа фаҳмида мешавад ки дар ответи ҳамун доскаш призрак гуфтагие ки калони хона маем. Лос-Анҷелес. Дар як кафе камераи ночное наблюдение стула ҷимиданша камера мекунад. Ҷимидани стула одамое ки дар инҷа кор мекунанд ҳеч кана намефаҳмад то вақте ки ӯ намеғалта. Ва бисёр одамо связа мекунанд байни ҳодиса. Ҳама хел гап ҳастае ки пеши ҳамин кафеда як духтару модар дар садамаи нақлиётӣ мурдагия. Ва чӣ хеле ки дар инҷа мебинем бародаро шумо ба монанде ки як чизи майдак медава мебурая мерава, як силуэт шувори мисли ки рӯҳ боша. Пашми танатон хест? Пашбиние да албатта рангнавори. И ҳодиса ҳам бошад дар кафе рух метавад. Як духтари ёш баъде ки мехрабуд мекуна, мехеза баъди хӯрдан скорее всего туалет мерава. Ман унҷа набудам, намедонам короче. Вобшим ки ҷое мерава бародаро, иш кори ман нест. Баъде ки духтар мехеза мерава, чизое ки дар болои стол буданд меҷунбанд ва стули ӯ ҳам меҷунбад. Ва худи ҳамин стола шумо нигоҳ кунед ки болош ҳамин хел накриват кардагие ки гӯё ки ӯ духтар худаш то хан нахӯрда истабад. Не ки беғарза дигар ҳеҷ кас нест ку. Ӯра ки худ истабад. Ва чӣ хеле ки духтарои ӯ парашитагӣ мегарданд нигоҳ мекунанд, значит ки ӯ овоз шунавидестиянд ва одамое ки дар онҷо кор мекарданд мегӯянд ки ба ҷои духта дар онҷо як одами дига шишт. Чӣ хеле ки шумо дидем бародаро стул яъни машид, ана онҷода одамои коркардагӣ мегӯянд ки дар онҷо одам шишт, аммо дар камера намебинем. Короче ман нафаҳмидам. Призрак ё ки ягон чиз дига наоборот дар камера метова ё ин ки наоборот наметова. Ман нафаҳмидистам. Бисёриҳо мегӯянд мо ба чашм намебинем, не ки дар камера метова. Дар инҷа одамо мегӯянд шишт одам, а дар камера нест. Вобшим одам кияй? Чоша ки медона берем пеш. дар ин камераи наблюдении магазин хуб дида мешавад ки пишти мусофед як фигураи сиёҳ поида истад.
вақте ки дигарро ӯро мебинанд ӯ ҷошуда нобуд мешавад. Ҳичи гап не ки баъди кор коғазҳо аз пеши мусафед ай ҳар тараф мепаранд меғалтанд. дар ин навор боша камера ба навор гирифтагия як рӯи хеле безеба ки дар осмон, то есть дар осмоне дар дунё магазин паридеста, в общем сайру гашт кардеста чӣ хеле ки мефураш. Ва баъзе китобҳо ҳам мепаранд, якчанд вақт дар ҳаво муаллақ ҳам меистанд. дар ин видео бошад ду пацан мехоҳанд ки шаб гарданд сайрагашт кунанд ва корои хушона ба навор бигиранд дар камера. Мақсад намедонам короче шабрат. Дар натиҷа як чизро мебинанд ки ба кӯдаке ки мисол мепечониш ҳамуда монанда. Не кӯдаки печондаги чӣ хеле мехеза рост меиста. боз малаша мегем братон. одаме ки видеоро ба навор гирифтагия мега ки дар кухниш ашёҳо хид ба хид меҷунбанд ва ӯро ҳеч ка бовар намекунад. Камера мемона мерава ай кухни ва ҳозир шумо мебинед ки камера чиро ба навор мегирад. ҳамаи кор кадом вақт сар мешавад? Баъде ки ҳам хеле спиритический доска меган чӣ меган шу ҳам хелера истифода мебара и мардак, яъне ки қатъи призракҳо суҳбат кардан мешавад. Чӣ ягон касе ки наёфт ки қатъи призрак суҳбат меган ба фикрам ки қатъи ҳеч гап намезана, ягон ҷура пурра надора. Ва и доска ҳама хеле специални чӣ хеле ки навори якумда дидем тахтача дора, байнаш сурох, ба ҷои ҳам тахтачаш и одам стакана истифода мебара. Ба фикр ман ки ӯ дамовой алкаш нестай, барои ҳам хотир қарш мекуна, в общем сар мекуна, якум стаканша мешкана, баъд кино сар мешава. Ва дигим борам бародор дидестин, ман гуфтаистам ки дамовой алкаш нестай. Агар ҳами одам ягон кас мефаҳмонд ҷошта мисол ягон пиёла мемонд ё ки ягон чиз дига мемонд, можот ҳам хел намекард. Фикри ман ҳам бародоро бохай шумо метавонед фикрҳои худтонро бинависед. соли 2005 д апавхвар бозӣ кардаистем ва ишша ба навор гирифтаистем. Яке ногаҳон ай пушти во як фигураи қад баланд мепояд. Духтаро ай тарсшона мегрезанд, ба берун мераванд ва ай тиреза мебинанд ки и ами короче чие намедонам, ай дар ин тиреза мепояшон нигоҳ мекунад. Ба фикрам зиқ мешавад ки о рафтанд, раҳ нигоҳ мекунад кай меояд. Он бечора раҳшона нигоҳ дорад, кай ё бармегарданд, бо духтаро мераванд, полисия занг мезананд. Полисейскиҳо меоянд, и история бародоро дар асл полисейскиҳо меоянд, дар хона ҳеч ка нестае. Ба фикрам хафа мешава мерава.